кишоварзӣ яке аз самтҳои муҳими таъмини амнияти озуқаворӣ маҳсуб ёфта, рушди босуботи он боиси баланд гардидани сатҳи рӯзгори сокинон ва дар маҷмӯъ боз ҳам тақвият ёфтани иқтисодиёти мамлакат мебошад. Дар ин ҷода вилояти Хатлон, ки ҳамчун яке аз минтақаҳои калони аграрии кишвар ба ҳисоб меравад, сокинонаш тавассути истифодаи босамари обу замин ва меҳнати софдилона аз як замин 2, 3 ва зиёда аз он ҳосил мерӯёнанд. махсусан дар ҳамин шабу рӯз тибқи дастуру супоришҳои роҳбарияти олии кишвар ва нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон дар шаҳру навоҳии вилоят ҷамъоварии маҳсулоти тайёр ва корҳои саҳроӣ вусъат бахшида мешавад. дар ноҳияи қубодиён хоҷагии деҳқонӣ ба номи Азамат Абдураҳмонов соли 2019 дар майдони 9,5 гектар ташкил гардида, саҳмдоронаш баробари кишту парвариши дигар зироатҳо инчунин ният доранд ки дар майдони 2 гектар гармхонаҳои доимамалкунанда бунёд намоянд ва дар соли аввали фаъолият як гармхона бо масоҳати 50 сотиқ ташкил намуда, имрӯзҳо аз он ҳосили фаровони помидорро ҷамъоварӣ намуда истодаанд. аз 1 январ да ҳаминҷо кор мекунам. маошамон нағз мерасад ба худам. манам ҳосили ҳамин солаи мо мана нағз. ҷамъовариро сар кардем, боварӣ мекунем, бозорро таъмин мекунем. хоҷагии деҳқонӣ ба номи бобои ҷаҳонгир аз соли 2007 бо дороии 25 гектар замини корами обӣ фаъолияти босамар дошта, имсол саҳмдоронаш дар майдони 5 гектар ғалла, 18 гектар пахта ва 4 гектар сабзавоти гуногун кишт намуданд, ки аз натиҷаи кори худ қаноатманд буда, имрӯзҳо ба ҷамъоварии маҳсулоти барвақтӣ машғул мебошанд. ҳосилбандии нашъунамои зироатҳо ҳамаш хуб аст. маҳсулот асосан мана ҳозир бодринг тайёр шуд. ғаллаам қариб ки мумкин ягон моҳ пас тайёр мешавад. мана помидор аллакай ҳосилбандӣ шудагӣ. сокинону хоҷагидорони ноҳияи шаҳри Туз баробари дигар бахшҳо дар самти кишту парвариш ва истеҳсоли ҳосили баланди пиёзи барвақтӣ таҷрибаи зиёд дошта, аз рӯи маълумоти мутахассисони раёсати кишоварзии ноҳия аз ҳар гектар майдони пиёз ба ҳисоби миёна то 400 сентнерӣ ҳосил ба даст меоранд. майдони кишти пиёз имсол дар ноҳияи шаҳри Туз 560 гектарро ташкил карда, имрӯзҳо деҳқонон ба ҷамъоварии ҳосили фаровони он машғул мебошанд. кишоварзо ноҳияи шаҳри Туз дар майдони 561 гектар кишти пиёзи барвақтӣ гузаронданд. бо мусоид омадани боди ҳавои имсола ва меҳнати пурмаҳсули деҳқонони ноҳия ин пиёзи барвақтӣ мо тайёр шуд. мана имрӯз мо дар майдони зиёда аз 60 гектар пиёзи барвақтиро бундоштем. ҳосилнокӣ албатта нисбат соли гузашта хеле зиёда. соли гузашта ҳосилнокии умумии ноҳия 382 сентнер бошад. имрӯз нишон додааст ки аз 400-410 сентнери зиёд ҳосил гирифта истодаем. қобили зикр аст ки дар ноҳияи шаҳри Туз сокинон баробари пешбурди кори хоҷагидорӣ дар заминҳои васеъ, ҳамчунин қитъаҳои наздиҳавлигиро низ мақсаднок мавриди баҳрабардорӣ қарор дода, аз ин ҳисоб баробари таъмини эҳтиёҷоти рӯзгори худ дар фаровонии бозор саҳми муносиб мегузоранд. деҳқонон истифодаи самараноки замини наздиҳавлигиро баробари фоида ба даст овардану беҳтар гардонидани шароити рӯзгор, ҳамчунин барои таъмини аъзоёни оила бо ҷойи корӣ мусоиду фоиданок меҳисобанд. маданияти баланд ва истифодаи оқилонаи қитъаҳои замини наздиҳавлигиро дар ноҳияи дурдасти Носири Хусрав мушоҳида намудем ва аз нашъунамои хуби зироатҳои гуногун маълум мегардад, ки сокинон побанди меҳнати софдилона ҳастанду аз маҳсули дастранҷи худ рӯзгорашонро пеш мебаранд. то имрӯз аллакай деҳқонон маҳз аз заминҳои наздиҳавлигӣ якчанд номгӯи маҳсулот ба монанди сабзӣ, пиёзи барвақтӣ, сирпиёз, карам ва дигар сабзавоти барвақтиро истеҳсол карда дар баробари талаботи оила, инчунин дастранҷи худро ба фурӯш бароварда фоидаи хуб ба даст овардаанд. аз рӯи мушоҳида ва тавре худи сокинон иброз доштанд тавассути меҳнати софдилона дар замин сол аз сол даромаднокии оилавияшонро афзун карда, хона ва дару девори худро ба талаботи замон ҷавобгӯ ва дар маҷмӯъ зиндагии шоистаи худро таъмин менамоянд. хоҷагидорон ҷамъоварии маҳсулоти барвақтӣ бахусус пиёзро аз заминҳои кушод низ оғоз карда, аз натиҷаи корашон ҳавасманд мебошанд. пиёз тайёр шудагӣ гандум нағз ҳама созе 80 чӣ мешавад сентр мешавад. пахта кардем, пахтам ҳама созе ромадагӣ чове карсе, одамо чове карсе. баъд ин ҷина маҳка дом мекорам, ёки пахта мекорам, мош ловиё мекорам, ҳама замин холӣ намемонад.
дар хоҷагии деҳқонии ба номи абдуллоҷони ноҳияи носири хусрав бо назардошти шароити мусоид ва тавсияву таҷрибаи бои ангурпарварони водии ҳисор дар майдони 8 гектар тогзор ташкил карда шудааст ки дар он парвариши 3 навъи ангури аълосифату бозоргузар ғалаба, ҳусайнӣ ва шоҳонаро ба роҳ мондаанд ва то бузург шудану ба самар омадани ниҳолон байни қатори тогзорро низ мақсаднок истифода намуда ҳосили дигар зироатҳоро ба даст меоранд. ба иттилои шуъбаи таҳлиливу иттилоотӣ тибқи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии Вилояти Хатлон минбаъд низ бобати мақсаднок истифода гардидани заминҳои корам дар ҳама шаҳру навоҳии вилоят чораҳои лозима андешида шуда баробари майдонҳои васеъ инчунин заминҳои ёрирасони президентӣ, наздиҳавлигӣ, қитъаҳои замини назди масҷидҳо ва ташкилоту муассисаҳо мавриди кишти зироатҳои гуногун қарор дода мешаванд. таварали соҳибназар Парвизи Сафар аз Вилояти Хатлон барои барномаи ахбор.